Ана ҳамин функсияи Telegram-ама мо беҳад нағз мебинам. Агар профили ба дуроин аватаркаи главниро нигоҳ кунем, ани ҳамин хел гардондан гирем, сурат, видео, любое хел монда мешавад, чандта монда мешавад. Ира чӣ хел мемонад? Нигоҳ кунем. Медироем профил, ҷои нами суратда меҷиқем. Ҳаминҷа чанд чизо мебурад. Мо айҷа метавонем ки сурат бигирем ё ки видео бигирем. Ман примерно инами видеоро вибр мекунам. Ина пайдо шид. Метавонем ки айнаи поён вибр кунем, видеоро айҷаш нишон бития. Сахранид мекунем. Загрузка мешавад. Тамом. Ина загрузка шид. Мо агар бихоҳем ки ин видео 1.9 инаи сурат 1.3 нуқтаро меҷиқем. Сделать основной. 1.9 шид, 2.9 рафт. Ира бо чӣ хел удалид кунем? 3 нуқта меҷиқем. Удалид. Тамом. Да каналҳоам ҳамин хел мешавад. Нигоҳ кунед, медироем канал, да ҷои ном меҷиқем, меқапем, экрана поён мекунем. Да иҷа ҳам суратай, видеоай бо суратай. Ира чӣ хел мекунам? Нишон метиҳам. Медироем, ручкада меҷиқем, вибрат фотографию. Вақте ки шумо ягон сурат ё ки видеоро интихоб кардем, вақте ки дар чат ҳавае пайдо мешавад, ҳавае удалид кардан дар кор нестае. Тамом. ҳатман шумо ҳам дар магазинҳо ва ё профилҳои худтон истифода баред.